акай Бахтиёр, бале. бо иҷозати шумо ман як моҳа сафар дорам ба хонаи Худо. Машааллоҳ. ҳатман дуои модарро гирифта баъд сафар барам. модарҷон, ман пагоҳ хонаи Худо сафар дорам, ба ҳаҷ меравам. дар ҳаққи ман дуо бикунед. ҳозир ман бемор ҳастам. ман ризо нестам писарам. худованд амр кардааст ки ҳаҷ ба ҷо орем. ман бояд равам. ба даст афтодӣ. Хез аз ҷоят. Хез аз ҷоят. чӣ гап ака тинҷа? Хе бохта ба нодонӣ мезанӣ. Шеф, ин ҳамин хона дуздӣ кард, ман қафош рафтам, ина қап идем ша. ака кадом дӯст? чӣ хел дӯст? Дуздӣ кардагиай? Даст шаба бурен? ака ай барои худо ман дӯст нестам охи. ака ман дӯст нестам охи.